салому алейкум духтаро. ман ин қанде ки ман то дорӯи хема истеъмол мекардам 17, 18, 16, 14, 13 мана ҳамин қандое ки ман то хема истифода бурданам. мана аз вақте ки ман хема истифода мебарам, мана ин саҳари ман ченкарам 65, 61, 6. мана рӯзи аввале ки ченкара будам хема, мана ҳамин қандои ман ҳозир ҳамин хештагӣ пауз бастад. ман ин духтаро ҳозир давлени ман 170/90, задани дилам 106. пауз бастад. ман ин хема ки ман гирифтагиам духтаро, ман ҳозир мана шумо ба нишон медиҳам. аз дар ин ду пачкаша хӯрдагиам, бо даболош якта падарка омада буд. ва ҳозир гӯё ки 3 коробкачаша истифода бурдам. мана ҳамин результати ман ҳозириш ба мана ҳамин. давлени ман 230 боло буд. қандамам дидетон чанд буд. шукрона. хай гуфте ки ин як сабаб мешад. насиб умед дорем бо то охираша истеъмол бакунем ба мефаҳмем ки ин чӣ гап бо мепардом. раҳмат барои диққаттон.